ҳама алами гузашта фаромӯш мешавад. ҳама захмҳо табобат мешаванд. ҳама ғамҳо мераванд. ба ҷуз аламу ғаму дарди марги модар. тарона бахшида мешавад аз номи мафтуна ба модари марҳумааш апаи манзура. дарди бемодарӣ. ин эҳсосро танҳо касоне дарк мекунанд ки ин рӯзро дидаанд. як рӯз мафтуна бо қалби саршор пур аз дарду алами худ, бо ҳасрат ва бо гиряҳҳои ҷонсӯз, оҳи сарду нолаи ғамдор аз марги модари худ ва аз рӯзҳои доштааш бароям қисса кард. ҳар вақте ки модар мегуфт, он қадар мегирист ки фикр кардам дигар умеде дар дилаш барои зиндагӣ кардан надорад. чӯ агар модарам зинда мебуд, имрӯз санаи 2 апрел ба 49 солагӣ қадам мегузоштанд. вале афсӯс ки нестанд, мегуфт мафтуна. воқеан сахт аст, чӯ саргузашти ӯ аз хелеҳо фарқ дошт. мо дар оила ҳамагӣ 4 фарзандем. ман, хоҳарам Маҳлиё ва 2 бародарам Бобур ва Кумрон. ҳамин гуна қиссаро шурӯъ кард мафтуна. падару модарам бошанд ҳанӯз хеле ҷавон буданд ки аз ҳам ҷудо шуданд ва мо 4 фарзанд бо падарам мондему. модарам ки ҳанӯз 30 сол доштанд ба Русия рафтанд ва билохир тарбияи мо бар дӯши бибиям, яъне модари падариям уфтод. мо ҳанӯз меҳри модарро хуб надида будем ва он бӯю оғӯшу он муҳаббату хумори модариро аз бибиям мегирифтем. навобаста ба оне ки даврони қинди буд, падарам ҳама шароитро барои мо муҳайё мекард. бибиям ҳама чиро бароямон мекард. моро хуб ба камол расонданд. аз чизе камбудӣ надоштем. ба чизево ба касе эҳтиёҷ надоштем ба ҷуз муҳаббати модар. хулас ман аз синни 3 солагиам бо бибиям мехобидам. ӯро ҳамчун модар ба оғӯш мегирифтам. ҳама нози кӯдакиамонро ба ӯ мекардем. ӯ бароямон мисли модар буд. ӯ моро ба камол расонд. хонон, нигоҳу бинӣ хеле хуб кард. хулас бибиям 4 сол пеш бо бемории саратон аз дунё даргузашт. вақте ки ман бибиямро, ягона умеде ки ба ҷои модарам буд, аз даст додам, дунёву зиндагиам талху бебӯю беранг гашт. барои аввалин бор дар ин солу дар он зинаи зиндагӣ ман шикастам. хеле барояш дард кашидаму дилгир шудам. барояш ки зиёд мегиристам, як шаб дар хобам даромад ки ман ҷоям хуб аст. ин гуна бароям дилгир набош, чӯ бештар азоб мекашам. ва баъди ин хоб тасмим гирифтам ки дигар гоҳ-гоҳ ба мазораш раваму халос. охир бибиям барои ҳамаи мо мисли модар буд. мо бӯи модарро танҳо аз ӯ мегирифтем. аммо чӣ илоҷ ки пеши тақдир оҷизем. бо вуҷуди ин бозам ба пой истодам, чун ман фарзанди калони хонадон будам ва дар тамоми мушкилиҳо бояд худро идора мекардаму мустаҳкам мегирифтам. бо ҳамин аз байн солҳо гузашт. ғами дурии бибиям ҳаррӯз моро нороҳат мекард. билохир тасмим гирифтем ки додарам Бобурро оиладор кунем ва ба ҳамин хотир модарам аз Русия омаданду падарам хонаи алоҳида гирифтанд. модарам баъди солҳои интизорӣ соҳиби хонаи алоҳида шуданд. хеле шоду хушбахт буданд. хеле. хулас арӯзро мо бо модарам ва додарам дар хонаи алоҳида ҷудо кардем.
шодии модарам ҳадду канор надошт. вақте он рӯзҳоро ба хотир меорам, ҷигарам месӯзад, ки модари ман нав қоматаш рост шуда буд. хушбахтиро акнун эҳсос карда буд. вале афсӯс, ӯ дар хонаи нав ҳама шароитро барои набераҳояш муҳайё карда буд, ки мо ҳар вақте ки ба хабаргирияш рафтем роҳату осуда бошем. тои додарам бобур санаи 17 март буд ва охири моҳи апрел аллакай аз сабаби бемории COVID-19 карантин шурӯъ шуд. аз ҳамин лиҳоз мо наметавонистем ӯро хабар гирем. ӯ дар зиндагӣ хеле ранҷ кашида буд, аз фикру аз ғусса, аз ҷудоии зиндагиаш ва кори тоқатнофарсояш хеле ранҷ кашида буд. ва акнун мо омода будем ки ҳама чиро барояш кунем, то эҳсоси хушбахтӣ кунад. каме нагузашта моҳи мубораки рамазон шурӯъ шуд. бо вуҷуди оне ки тани дардманд дошт, боз рӯза мегирифту намозҳояшро сари вақт мехонд. хеле инсони беҳтарин буд модарам. худованд азу розӣ бошад. хола санаи 12 май буд ки модарам бароям занг зад ки духтарам, ман ҳолам он қадар хуб нест, каме тасб дорам. дар ҳол ба додарам занг задам ки ӯро ба духтур барам гуфта. вақте модарамро ба духтур бурданду ташхис карданд, гуфтанд ки ӯ бемории илтиҳоби шош аст. бо шунидани ин хабар дасту поям шикаст. аллакай дигар чӣ кор карданамро намедонистам. мумкин набуд ба наздаш рафтан. ман танҳо тариқи телефонӣ бо ӯ суҳбат мекардаму ҳар чие ки лозим дошт барояш мекардем. хулас 18 май ҳолаш бадтар шуд. мо ӯро ба воситаи дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ нафас медодем, вале хуб намешуд. падарам занг зад, гуфт модарат ҳолаш хуб нест. гуфтам медонам. ва мо ёрии таҷилро гирифта ба наздаш рафтем. ҳолаш хеле бад буд. дидани ин манзараҳо ҳанӯзам маро нороҳат мекунанд. мо ҳама гирдаш парвона будем, вале аз дастамон ҳеҷ чиз намеомад. ҳар чие ки лозим дошт мекардем, аммо наметавонистем саломатиашро бо пулу бо дору бихарем. ҳамаш дасти худованд буд. бо ҳамин мо ӯро бо ёрии таъҷилӣ ба беморхона бурда бистарӣ кардем. пеш аз бурдан бо меҳр ба ман нигоҳ карданду гуфтанд: мафтунаҷон, омадӣ? шукр ки туро дидам. ва ба келинамон бошад гуфтанд: келин, шояд ман дигар омада натавонам. бобур ва комронро ба ту амонат месупорам. ин ҳарфҳояш маро бештар нобуд мекарданд, бештару бештар. вақте ба беморхона рафтем, духтурон гуфтанд аллакай дер шудааст, ҳолаш хеле бад аст, аммо ҳар чие ки аз дастамон ояд мекунем. додарам Комрон низ аз ҳамин беморӣ дар ҳамон беморхона бистарӣ буд. касе аз аҳволи модарам чизе намегуфт. наздаш даромадан ҳам мумкин набуд. он лаҳзаҳое буданд ки мо ҳар лаҳза мешикастем, вале бозам тақдир гуфта сабр доштем. душвортарин лаҳзаҳои зиндагиямон ҳамон рӯзҳо буд ки модарам бемор буд. ҳама чиро доштем, вале наметавонистем ҳолашро хубу беҳтар кунем. ҳамеша мегиристаму дуо мекардам ки худоҷон модарамро дубора баргардонад гуфта. ҳанӯз ӯ хеле ҷавон буд. хулас рӯзи ид шуд. ҳоли модарам бадтар шуд. модарам бароям занг зад ки мафтуна, духтурон ба падара чӣ гуфтанд? ман зинда мемонам? ҳолам бадтар шуда истодааст. охир он садое ки ман аз модарам шунидам ҳамон рӯз ва ҳамин ҳарфҳо буданд.
гуфтам модарҷон, зиёд ҳарф назан, мо ҳозир меоем. дар ҳол ба падарам занг задаму ба беморхона рафтем. сардухтор ба мо гуфт ҳолаш хеле вазин аст, ӯ ҳанӯз ҷавон аст, як дору аст, ёфтанаш хеле мушкил аст, аммо агар онро ёбед, худо хоҳад модаратро ба по мехезонем. гуфтем ба ҳама чӣ мо тайёрем, асосаш ӯро ба мо баргардонед, кофӣ аст. хулас мо дар байни як соат бо мушкилиҳои хеле зиёд дорои гуфтаашонро пайдо кардем. духтор ба мо умеди зинда мондани модарамонро доданд. хулас барои ман он рӯзҳо хеле сахт буданд. шабона корам, рӯзона дунболи модарам, қариб 10 рӯз тамоман хоб накарда будам. рӯзи охиронаш шабона хобам бурд. соат тақрибан 3 шаб буд ки хоби хеле даҳшатноке дидам. дар ҳол аз хоб бедор шуда аввал модарам ба фикрам омад. занг задам, гӯшиаш хомӯш. ба духтурон занг задам, намебардоштанд. ба додарам занг задам, гӯшаш дасти духтурон ӯ ҳам набардошт. хулас ҳеҷ кас ҷавобам намедод. хеле дар ташвишаш будам. дилам аз кори нохуше хабарам медод. бо ҳамин саҳар шуд. соатҳои тақрибан 7. падарам бароям занг зад ки Мафтуна хуб астӣ? хубам гуфтам. гуфт ту аз хобат хестӣ? гуфтам бале. фикр кардам ҳозир мегӯяд модарат хуб асту ӯро ба хона меорем. ман ин хабарро интизор будам ки бароям гуфт Мафтуна, модарат аз дунё даргузашт. ман дуюм бора дар зиндагӣ сахту бесаду шикастам. ки аз шикастам то ба ҳол ба худ нестам. дод задам, фиғон кардам. гуфтам падар, дурӯғ нагӯед. гуфт Мафтуна, ту калонӣ ҳастӣ. ту худатро ба даст гир. калонӣ будан хеле мушкил буд, хеле. ман дигар дар фикри касиву чизе набудам, ҳатто худам. дилам ончунон дарду фиғон мекард ки зиндагӣ дар хаёлам вуҷуд надошт. ман он рӯз фаришта, ҳастиву нафасам, ҳама касамро аз даст додам. санаи 25 майи соли 2020 буд. санае ки маро ба нобудӣ бурд. хулас ҳамаро занг задам. мо ҳама аҳлу хонавода шикастем. дар ҳавлигиямон ҳамамон ҷамъ шудем. бегонае набуд. аз сабабе ки аз бемории короно гузашта буд, ҷаноза кардан мумкин набуд. ҳамаи мо он рӯз бадтарин рӯзро пушти сар мекардем. билохир ҷасади модарамро бо мушкилиҳои зиёд дар масҷид пешнамоз карданду ӯро дар қабристон дар назди падараш дафн карданд. хоҳарам доду фиғон мекард, ӯро оғӯш мекардам. додарам мегирист, ӯро тасалло медодам. худам ки калонӣ будам, касе набуд оташи қалби сӯхтаи маро хомӯш кунад. он рӯз, он сана, он ҳолат сахттарин рӯзи зиндагиам. эҳсосе ки на гуфтааш мешавад ва на таҳаммул кардааш. ман бошам аз ҳуш рафтам, аз дарду аз гирияи зиёд. ҳеҷ чиз ва ҳеҷ кас наметавонист моро ором кунад. хулас келинамон ҳам бобур, ҳам комрон, ҳам хоҳарам маҳлиё ҳамашон бемор шуданд. бобуру комронро беморхона бистарӣ кардем. метарсидам дигар. аз ҳар нафасам метарсидам. зиндагиам бо тарси аз даст додани наздиконам гузашт. аз байн якчанд рӯз гузашт. шукри худо ки додаронам сиҳат шуданд, ба по истоданд.